ба якояке шумо бинандаҳои азизу арҷуманди телевизиони синамо дуруд мегӯем. Шумо шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо доред. Ва чун ҳамешагӣ дар барномаи мо як гурӯҳи ҷавонони фаъол иштирок доранд ва бозам бихоҳем сари таъриху фарҳанг ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар замони соҳибистиқлолӣ ҳарф бизанем. Ва мехоҳам қоидаҳои барномаро ба иштирокчиёни барнома бифаҳмонам. барномаи мо шакли телевизионӣ, кросворд ва сканвордҳое аст, ки бевосита шумо бо он дастрасӣ доред ва дар ин барнома суол барои дарёфти калима пешниҳод мешавад. Чун шумо медонед, ки як калима чанд маъно дорад ва албатта шумо онро дар мизони хирадатон баркашида пас он андеша меронед. Чун бинандаҳои азиз, мо дар арафаи рӯзи модар қарор дорем. Ин рӯзи фархундаро ба ҳамаи бонувон ва модарони азиз фархунда мегӯем ва қисмати бештари суолҳои барнома низ бевосита алоқамандӣ доранд ба бузургии зан модар. Хуб, мо бозиро шурӯъ мекунем бо иштирокчиёни барнома. суоли аввал: чанд навъ аз сангҳои қиматбаҳо, ки сурх, зард, кабуд, сабз ва сафед мешаванд, онро чӣ мегӯянд? Иборат аз 4 ҳарф. марҳамат. ақиқ нест. хуб, вариантҳои дигар. марҳамат. ёқут. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калима ёқут буд. биоростандаш ба дебои зард, ба ёқуту пирӯзаву лоҷвард. кадом намуди асп ҷав намехӯрад? иборат аз 6 ҳарф. умуман дар рӯзгор шумо асперо дидед, ки ҷав намехӯрад? шояд суол каме мантиқӣ бошад. шумо бояд каме андеша кунед. кадом асп ҷав намехӯрад? суол шояд мантиқӣ бошад. аспи бозии шоҳмот. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ман мехостам суоли ниҳоиро як нафар бону ҷавоб бидиҳад. чун мебинам дар ин ҷо ҷавонҳо бисёр фаъол ҳастанд бачаҳо. аз ин хотир бонувонам каме кӯшиш кунанд, то ин ки бозии мо боз ҳам хубтар ҷараён бигирад. санги гаронбаҳои осмонӣ ранг, ки аз он бештар нигини ангуштарӣ месозанд, иборат аз 6 ҳарф. номи занона аст ва агар аз ин калима ҳарфи охиринаш партофта шавад, номи писарона мешавад. иборат аз 6 ҳарф. ба фикри ман бунафша. не, ҷавоб бунафша нест. иборат аз 6 ҳарф аст. суолро бори дигар такрор мекунам. санги гаронбаҳои осмонӣ ранг, ки аз он бештар нигини ангуштарӣ месозанд, иборат аз 6 ҳарф. номи занона аст. агар аз ин калима ҳарфи охиринаш партофта шавад, номи писарона мешавад. духтарҳо, вариантҳои шумо чӣ вариант пешниҳод мекунед? ба фикрам самир. самир. на, санги самир нест. марҷон на. агар пасванди аи марҷонаро гирем, ҷавон писарон марҷон ном доранд ба фикрам. фирӯза. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи фирӯза буд. ба меҳр андар чугул як рӯза бошӣ, на ёқуту чун фирӯза бошӣ гуфтанд. хуб, ҳамин тавр бинандаҳои азиз, иштирокчиёни даври дуюми шоу-барномаи интеллектуалии Мизони Хирад муайян шуданд ва акнун мо бо 4 нафари дигар месазад, ки хайру хуш кунем. чунки инҳо ба суолҳо ҷавоб гардонида натавонистанд ё шояд иштирокчиён ба шумо навбат надоданд.
ба ҳамин хотир шумо метавонед барномаи моро тарк кунед. барои иштирокатон бисёри сипос. хушомадед. дӯстони азиз, идома дорад шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ва бахши аввали барнома ба анҷом расид. Акнун интихоб шуданд 3 нафар ва мо бо ин иштирокчиён даври дуюми барномаро оғоз мекунем ва пеш аз ҳама мехостам бо онҳо ошно шавем. Акнун марҳамат, худатонро муаррифӣ кунед. ман ҳалимзода Саидмурод ҳастам ва дар курси 4 дар Донишкадаи Давлатии Забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода таҳсил менамоям. дар баробари он ки донишҷӯ ҳастед, боз ба чӣ кор машғул ҳастед? дар баробари он ки ман дар курси 4 таҳсил мекунам, инчунин ба тарҷумаи асарҳои Ҷек Лондон аз забони англисӣ ба забони тоҷикӣ машғул ҳастам. бисёр хуб. воқеан ҳам хеле ҷои ифтихор аст ки чунин ҷавонон аллакай ҳикояҳоро тарҷума мекунанд ва ин бисёр хуб аст. марҳамат. Миҷгонаи Рамазонзода, донишҷӯи курси 1 факултети филологияи рус, Донишкадаи Давлатии Забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода мебошам. беҳтарин. хуб Миҷгона, шумо чӣ? шуғли дӯстдоштаи ман ин пухтупаз аст. ман аз ӯҳдаи пухтупаз ба хубӣ мебароям ва бисёр вақти холии худро ба рассомӣ мегузаронам. яъне дар баробари он ки ҳамчун донандаи хуби забони русӣ ҳастед, донишҷӯ ҳастед, боз ҳамчунин рассом низ ба ҳайси рассом низ фаъолият. бале. бисёр хуб. ман Азизода Аҳлиддин, донишҷӯи курси 4 Донишкадаи Давлатии Забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода мебошам. Аҳлиддин, Саидмурод ва Миҷгона се тан ҳастанд иштирокчиёни даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад аз Донишкадаи Давлатии Забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода. ёдовар мешавем дар ин бахш ба ҳар сеи шумо 3 суолӣ пешниҳод мегардад ва нафаре ки дар ин бахш ба миқдори ками суолҳо ҷавоб медиҳад, аз барнома ихтисор мешавад, хориҷ мешавад ва нафаре ки ба қисмати зиёди суолҳо ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад, ба даври ниҳоиро хат мегирад ва дар даври ниҳоӣ ба о 7 суол пешниҳод мешавад ва дар сурати ҷавоби дуруст гардонидан ба суолҳо мувофиқ ба суолҳои пешниҳод шуда албатта сазовори тӯҳфа мешавад. ба ҳар се шумо барор мехоҳем. дӯстони азиз, оғоз мекунем даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро. рафтем. бачаҳо, дар ин бахш аз кӣ оғоз кунем? аз Миҷгона шояд, на? соз ё асбоби хурди камоншакли филизӣ ки дар мобайнаш забонча дорад ва онро одатан занону духтарон миёни лабҳо гузошта менавозанд. иборат аз 7 ҳарф. калимаи мураккаб асту аз 2 калимаи сода иборат аст. яке узви бадани инсону ҳайвонот аст, дигари вақти вазиши шамол бештар мешавад. занону духтарон онро миёни лабҳо гирифта менавозанд. иборат аз 7 ҳарф. камон шакл аст. акнун шумо бигӯед ки ин чӣ гуна соз ё асбоб аст ки иборат аз 7 ҳарф будааст. онро мардуми баъзе маҳаллаҳо чанд қовуз низ мегӯянд. лапчанг. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. Миҷгона аллакай як ғолибият дорад ва суоли аввал ба иштирокчии дуюми барнома, ба Саидмурод. моддаи сиёҳранги бисёр хушбӯй ки аз ҳайвон ва растанӣ ҳосил мешаваду чун доруворӣ истифода мешавад, онро чӣ мегӯянд? иборат аз 4 ҳарф. дар атрсозӣ ва тиб истифодаи онро ба кор мебаранд. маҷозан зулфи сиёҳи маъшуқаро ба он нисбат медиҳанд. аҷиб, чӣ бошад ин? иборат аз 4 ҳарф. вақт рафт.
ҷавоб доред? вариантҳо ҳам ҳаст? мутаассифона шумо ба ин суол ҷавоб гардонида натавонистед. ҳаргиз зиман мабод каз инсон хато равад, каз зулфи ӯ киноя ба мушки хито равад. ба фикратон ҷавоби суол чӣ буд? бале, ҷавоби дуруст ин мушк буд, вале мутаассифона шумо посух гардонида натавонистед. акнун суоли аввал ба иштирокчии сеюми барнома. ангуштарии муҳрадор нигинро чунин мегӯянд. иборат аз 5 ҳарф. муҳрро ҳам дар адабиёт чунин мегӯянд. ин калима поён оқибатро ҳам ифода мекунад. иборат аз 5 ҳарф. ангуштарии муҳрадор нигинро чунин мегӯянд. ёдовар мешавем, чун мо дар арафаи рӯзи модар қарор дорем, аз ин рӯ қисмати бештари суолҳои мо бевосита ба бузургии зан модар тааллуқ дорад. вақт рафт. вақти шумо ба охир расид. марҳамат, ҷавоби шумо. марҷон 6 ҳарф аст. яъне ҷавоби ниҳоии шумо марҷон аст. ҳамин аст. мутаассифона шумо ба суол ҷавоб гардонида натавонистед. баробар ку паёме кард бо ҳам, нигинро бар нигир хотам ба хотам. ҷавоби дуруст хотам буд. мутаассифона шумо ҷавоб гардонида натавонистед. боз барбегардем ба миҷгона. суоли дуюм. латиф, зариф, дилкаш, нарм, мулоимро бо ин калима ҳам ифода мекунанд. иборат аз 5 ҳарф. асбобу ашёи нафису тунук, борик, маҳинро ҳам метавон бо ин калима ифода кард. нисбати одамони зудранҷ ҳам ин калимаро истифода мебаранд. маҷозан муҳим, ҷиддӣ, зудшикан аст. вақт рафт. сухан беш аз ин магӯ офтоб, он орази нозук масӯз. варна оҳе баркашам аз дил, ки сӯзад офтоб. ба фикратон ин калима чӣ? нозук. бале, мутаассифона ҷавоб гардонида натавонистед. суоли дуюм ба саидмурод. парешон, мушавваш, ба ҳам омехтаро бо ин калима метавон ифода кард. иборат аз 6 ҳарф. маҷозан одамони парешонҳол, мушаввашхотирро низ чунин мегӯянд. агар ба таври содатар карда гӯем, дилдода ошиқ. иборат аз 6 ҳарф. вақт рафт. вақти шумо ба анҷом расид. ҷавоби ниҳоии шумо, марҳамат. ошуфта. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи ошуфта буд. ошуфтагӣ зи ақл пазирад димоғи мо, фонус гирдбод шавад бар чароғи мо. боде ки аз тарафи шарқ мевазад, бо ин калима онро ифода мекунанд. шамоли фораму салқинро низ чунин мегӯянд.
иборат аст 4 ҳарф. марҳамат. боди сабо. бале, ҷавоб камилан дуруст аст. ҷавоб камилан дуруст аст. бод каз машриқ ояд он сабост, вон ки аз мағриб дабури бевафост, гуфтааст ҷалолиддини балхӣ. ва акнун боз бармегардем ба мижгона. ҳар се иштирокчиёни мо аллакай ба як суоли посухи дуруст доданд, бинандаҳои азиз. ва акнун дар ин бахш каме мушкилтар мешавад ки то мо киро интихоб кунем ва ба даври ниҳоиро хат бигиранд. суоли сеюм ба мижгона. нозукӣ, борикӣ, зарифӣ, хуштаъбиро бо ин калима ифода метавон кард. покӣ, покизагӣ, беғубориро ин калима ифода мекунад. иборат аз 7 ҳарф. зебоӣ, раъноӣ, нозукандомӣ, мавзунқоматӣ, хушмуомилагӣ, муносибати нағзу нармиро ҳам ин калима ифода карда метавонад. яъне тасаввур кунед ки дар як зан, дар як бонуи зебо ҳамаи ҳамин сифатҳо ҷамъ шуданд ва аксаран номи духтарона аст ҳамин калима. номи духтарона аст. иборат аз 7 ҳарф. вақт рафт. гуландом. мутаассифона гуландом набуд. ҳаво аз латофат дар ӯ мушкбез, замин аз надоват дар ӯ чашмхез. бале, ҷавоби дуруст ин калимаи латофат буд, вале шумо мутаассифона ҷавоб гардонида натавонистед. талаб карда шуда, хоста шуда, он чӣ ки кас мехоҳад мақсуди инсонҳо, мувофиқи табъ, дилхоҳ, айни муддаоро ҳам бо ин калима метавон ифода кард. маҷозан маҳбуб маъшуқ аст. агар ба он пасванди а илова кунем, номи духтарона мешавад ки имрӯз қисмати зиёди волидайн онро ба фарзандонашон мегузоранд. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. марҳамат, ҷавоби шумо Саид Мурод. ҳар ки бошад толиби меҳраш бимонад ҳамчун хизр, зон ки меҳраш лаззат аз матлуби искандар гирид. гуфтааст муизӣ. бале, ин калимаи матлуб буд. агар ба он пасванди а илова мекардем, матлуба мешуд. бале. суоли охирин ба иштирокчии сеюми барнома. зебо, хушрӯй, латиф, хушнамо, дилкаш, зане ки ба ҳусни худ мағрур аст. зане ки ба ҳусни худ мағрур аст, ӯро чунин мегӯянд. бонуҳои заиф, суст, нармро ҳам бо ин калима ифода мекунанд. номи духтарона аст. аз 5 ҳарф иборат аст. суол агар фаҳмо бошад, вақт рафт. ҷавоби ниҳоии шумо? нозиён. мутаассифона
ҷавоби шумо нодуруст аст. ин калима сабо ба лутф бигӯ он ғизоли раъноро ки сар ба кӯҳу биёбон додаи туморо. ҳофизи шерозӣ. чун даври дуюми барнома ҳам ба анҷом расид, мутаассифона мо натавонистем ғолиби даври дуюмро интихоб кунем, барои он ки ҳар се иштирокчии барнома аз се суолие ки ба онҳо пешниҳод шуд тавонистанд ба яктои онҳо ҷавоби дуруст пешниҳод кунанд. ва аз ин хотир мо барои интихоб намудани иштирокчии даври ниҳоии барнома аз суолҳои иловагӣ кор мегирем ва он нафаре ки ба суоли иловагӣ ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад ба даври ниҳоӣ рохат мегирад. як суолро мо пешниҳод мекунем ва аз ҳар сеи шумо кадоме аввалин шуда ба ин суол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад иштирокчии даври ниҳоии барнома мегардад. шумо мувофиқ ҳастед? суолро бо диққат гӯш кунед. ҳар чизи монанди занҷир бо ҳам пайваста. занҷир, насабнома, шаҷара, насл, авлод, хонадон, ҳалқа, гурӯҳ, ҷамоат, тоифа, даста. ба духтарон ин номро мегузоранд. калима аз 7 ҳарф иборат аст. дастагул, гулдаста, вақт рафт. вақт ба анҷом расид. зиреҳ, ҷавоби мижгона зиреҳ буд. ҷавобҳои шумо чӣ? марҳамат. зевармо, силсила, бале, ҷавоб комилан дуруст. аз ин калима силсила буд. билохира мижгонабону тавонист баъди қадар андешаҳои дуру дароз билохира мижгонабону воқеан ҳам дар ин барнома исбот кард ки ӯ арзандаи рохат гирифтан ба даври ниҳоӣ аст. воқеан ҳам дар ин бозӣ ҳам аҳлиддин ва ҳам саидмурод як иштироки хеле ҳам фаъол ва намунавӣ доштанд. ва чӣ кунем ки воқеан ҳам ҳамин аст қоидаи барнома, бояд як нафар ба даври ниҳоӣ рохат бигирад ва ҳамин аст ки мо бояд бо ду нафар хайру хуш кунем. пеш аз оне ки шумо барномаро тарк мекунед, мо ба шумо ҳамчун тӯҳфа ду китоб тақдим мекунем. ин китоби шеърҳо аст ва меъёр ва андозаҳои шеър. фикр мекунам ки ин барои шумо дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ рафта истодааст. бисёр ҳам китобҳои зарурӣ хоҳанд буд ва шумо онҳоро дар рӯзгор истифода мекунед. ва ёдовар мешавем ки ин китобҳо аз ҷониби нашриёти адиб дар барномаи мо пешниҳод шуданд ва барои дастгириашон ба нашриёти адиб изҳори сипос мекунем. ба ҳар дуи иштирокчии барнома, ба саидмурод ва аҳлиддин ин китобҳо тақдим мешавад. ҳамин тавр дӯстони азиз, иштирокчии даври ниҳоии барнома мижгона бону интихоб шуд ва пеш аз оне ки саидмурод ва аҳлиддин барномаро тарк мекунанд, андешаҳои шуморо мехостам оид ба барнома бифаҳмам. яъне ин рӯз чӣ гуна бозӣ буд ба фикри шумо? ки ман ин бисёр ҳам бозии хуб буд ва хуб мешуд ки ин намуд барномаҳоро мобайни донишҷӯён ва шояд мобайни донишҷӯёни яъне мухталифи донишгоҳҳои тоҷикистон зиёдтар ба роҳ мемонданд, чунки боз ҳам ба мо яъне донишҷӯён ҳушдор мекунанд ки яъне аз тамоми имкониятҳо истифода бурда барои боз ҳам яъне илму закоати худро хубтар намудан кӯшиш ба харҷ диҳем. сипос аз шумо аҳлиддин, воқеан ҳам бозии хуб нишон додед имрӯз дар барнома ва андешаҳои саидмуродро мехоҳем бифаҳмем. марҳамат саидмурод. гуфтанӣ ҳастам ки дигар ҷавонон низ оянду дар ин гуна барномаҳо иштирок кунанд ва заковати худро, андешаи худро
баён намоянд ва илми худро бисанҷанд ки то кадом дараҷа онҳо аз калимаҳои тоҷикӣ бохабаранд. бале, ҳадафи барнома низ бо мақсади арзгузорӣ ба таъриху фарҳанги ниёгони бузургамон аст ва ин барнома низ вобаста ба ҳамин чиз роҳандозӣ мешавад ва аз ҳардуи шумо изҳори сипос мекунем ба он хотир ки дар барнома хеле ҳам иштироки фаъол доштед, андешаҳои бисёр фарогир гуфтед, калимаҳоеро дарёфт кардед ки воқеан ҳам хеле ҷолиб буд. иштироки шумо ба барномаи мо бозам як зебоӣ, як ҷолибияти дигар бахшид. шумо ба мижгона дар даври ниҳоӣ чӣ тавсия медиҳед? Марҳамат. ба ино гуфтанӣ ҳастем ки боз ҳам яъне ҳушдор бошанд, хуб фикр кунанд дар сари ҳар як суол. яъне худо хоҳад хуб суолҳоро дар хоҳанд кард, чунки суолҳо ман фикр мекунам он қадар яъне мушкил набуд, бисёр суолҳои ҷолибу хуб буд. яъне ки шумо ба инҳо комёбӣ ва пирӯзиро таманно додед дар даври ниҳоӣ. ҳамин тавр акнун шумо метавонед бо сарбаландӣ барномаи моро тарк кунед, чунки имконияти бисёр хуб ба як бону додед дар арафаи рӯзи модар. сипос аз шумо. бори дигар хуш омадед. бинандаҳои азиз, шумо даври ниҳоии барномаи Мизони Хирадро тамошо доред ва акнун иштирокчии ин бахш мижгонабону Шарипова, донишҷӯи курси якуми Донишкадаи Давлатии Забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода интихоб шуданд ва барои мижгона дар ин давр барору комёбӣ мехоҳем. шурӯъ кунем мижгона. ёдовар мешавем ки дар ин бахш ба шумо 7 суол пешниҳод мешавад. ҳар қадар ки ҷавоби мушаххас ба суолҳо пешниҳод намоед, ба миқдори суолҳои ҷавоби дуруст пешниҳод шуда шуморо тӯҳфа интизор аст. суоли аввал: пайкари хушрӯй ҳамчун зочаву лухтакро чунин ҳам мегӯянд. номи духтарона аст имрӯз. духтаракони хушрӯй зеборо ҳам чунин мегӯянд. маҷозан аҷуба, аҷиб чизи ғалатӣ аст. суол фаҳмо аст? вақт рафт. ҷавоби ниҳоии шумо. марҳамат. мутаассифона ба ин савол ҷавоби дуруст пешниҳод карда натавонистед. рухи чун лӯбаташ дар дилнавозӣ ба лӯбатбозӣ худ мекард бозӣ. яъне ин калима чӣ буд? ин калима лӯбат буд. суоли дуюм пешниҳод мешавад. зане ки мӯи занонро шона карда арӯсонро ором медиҳад, дар адабиёт чунин ном мегирифтанд. ороишдиҳандаи занону бонувон иборат аз 7 ҳарф. шумо каме диққат бидиҳед ба суол. зане ки мӯи занонро шона мекард мегӯянд. мӯи занонро шона карда арӯсонро ором медиҳад. аз 7 ҳарф иборат аст. варианте надоред. машотаи баҳор чу орост боғро, шабнам ба рӯи нозуки гулҳо гӯҳар кашид. яъне ин калима чӣ буд? машота. бале, ҷавоб машота буд. суоли сеюм пешниҳод мешавад. дар сурати посух гардонидан ба ин суол мо 4 суоли дигарро ба шумо пешниҳод мекунем. дар сурати ҷавоби дуруст пешниҳод накардан, хуб мо бозиро бо шумо қатъ мекунем. мижгонобоно розӣ ҳастед?
суоли сеюм пешниҳод мешавад. номи гиёҳи пиёзбехи хурду нозук ки гулҳои хушбӯи сафед ё зар дорад, онро боз чӣ мегӯянд? чашм, чашми маҳбубаро ҳам бо он монанд мекунанд. номи духтарона ҳаст, иборат аз 6 ҳарф. наргиз. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ба суоли дигар мегузарем, аниқтараш ба суоли чоруми барнома. номи чанд ситорае ки дар як ҷо ҷамъ шудааст ва ба бурҷи сарв дохил мешаванд, онро боз чӣ гуфта ном мебаранд? сурайё, киноя аз ашк, оби дида, киноя аз дандон. ҳам бе пасванди а ва ҳам бо ин пасванд номи духтарона аст. яъне ки агар пасванди аро ҳам илова кунанд, номи духтарона мешавад. ва агар бе пасванди а низ бошад, номи духтарона аст. пас инҷо ғалат намекунем. парвин. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. парда аз ёхуд бар парвин мабанд, хайма аз санҷоб бар сандон мазан, гуфтад алварӣ. мегузарем ба суоли панҷум. бо диққат гӯш кунед. буд ҳайкале ки аз чӯб, санг ё маъдан тарошида ё сохта бо сангҳои қиматбаҳо оро дода онро мепарастиданд. онро чӣ мегуфтанд? ҳамчунин маъшуқа, маҳбуба ёр, дилраборо дар адабиёт чунин мегуфтанд. инчунин номи занона ҳам ҳаст. маҳбубаро ба ҳамин чиз бисёр қиёс мекарданд ва ҳамин калимаро истифода мебурданд. он аз 5 ҳарф иборат аст. марамат. ҳатто қаҳрамони яке аз филмҳои бисёр дӯстдоштании мо дар замони соҳибистиқлолӣ аст. ҳамин калимаро мегуфтанд. хоси ҳамон қаҳрамон аст, ҳамон зан аст, вале баъдан ҳамин ҳарфи ҳамин бону бисёр маъруф шуд дар мобайни хусусан занҳо. марамат. санам. бале, ҷавоб ин калимаи санам буд дӯстони азиз. ва санамо бе ту дилам ҳеҷ шикебо нашавад, вагар имрӯз шикебо шуда фардо нашавад. бале, суоли шашум. яке аз ду касе ки аз як пистон шир хӯрданд, ӯро кӣ мегӯянд? хоҳарро ҳам чунин мегӯянд. ин калима имрӯз дар беморхона зиёд истифода карда мешавад. иборат аз 7 ҳарф. ҳамшира. бале, ҷавоб ҳамшира буд. дохиярам ки ман чун зи ҳамширагон бартарам, ҳаме ба осмон андар ояд сарам. аллакай мижгонабону хеле ҳам ба суолҳо бисёр зуд ҷавоб дода истоданд ва ин бозам ҳамун аз он дарак медиҳад ки мижгонабону бисёр бо омодагӣ ҷиддӣ ба барнома омаданд. суоли ҳафтум. номи аспи хусрави парвиз ки сиёҳранг будаасту ба ширин тӯҳфа кардааст, он чӣ ном дошт? номи асп, киноя аз шаб, номи яке аз навоҳои сигонаи борбад аст. иборат аз 6 ҳарф. шабдист. бале, ҷавоб
шабдиз буд. Пои шабдезаш тугӯи пӯя аз оҳу гирифт, пари шоҳинаш тугӯи қувват аз сарсар гирифт. воқеан бинандаҳои азиз, дар ин даври ниҳоӣ мижгонабону тавонист бо андешаҳои фарогири худ ҳудудан ба 5 суоли барнома ҷавоби бисёр мушаххас ва дақиқ пешниҳод кунад. мо ин ғолибиятро ба мижгонабону табрик мегӯем ва мо ба мижгонабону ду тӯҳфа пешниҳод мекунем. ин яке китоби бисёр ҳам маъруфи ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Марьям Исоева аст, нафаре ки бевосита солиёни сол дар саҳнаи театр ва дар саҳнаи синамо бисёр ҳам нақшҳои арзандаи модаронаро иҷро карданд. бахшида ба рӯзи модар ин китоб ба шумо тӯҳфа мешавад ва ҳамчунин тӯҳфаи хотиравӣ аз ҷониби фабрикаи шири саодат ба шумо тақдим мешавад. ҳамин тавр дӯстони азиз, ғолиби даври ниҳоии барномаи Мизони Хирад, донишҷӯи курси якуми Донишкадаи Давлатии Забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода интихоб шуданд. барои мижгонабону боз ҳам муваффақият мехоҳем дар корҳои минбаъда, дар эҷодҳояш ва боварӣ дорем боз ҳам мижгонабону дар даврҳои баъдӣ боз ҳам ба барнома меояд, дар нашрҳои баъдӣ бо мо ҳамкорӣ мекунад ва иштирокчии хеле ҳам фаъоли барномаи мо мешавад ва андешаҳои шуморо мехостам оид ба барнома бифаҳмем. марамат. бисёр хеле ҳам барномаи хуб ва ман бори аввал аст ки дар ин гуна барномаҳо иштирок менамоям ва аз бисёр чизҳо огаҳӣ шудам ва миннатдории худро ба сарпарастони кул мерасонам ки чунин барномаҳо бигзор байни донишҷӯён зиёдтар гардад. шахсан аз номи худ ҳамаи бонувонро ба ин рӯз табрик ва таҳният гуфта барояшон дар корҳо ва дар корбори зиндагӣ сарбаландиҳо орзумандам ва мехостам модари худро табрик намоям ки модарҷон, ташаккур ба то ки то ҳол дар пастию баландӣ бо ман будӣ ва идат муборак. сипос аз шумо. боз ҳам рӯзи модар рӯзи бисёр ҳам фаромӯшнашуданӣ дар ҳаёти ҳар зан, ҳар бонуи кишвар ба шумо фархунда бошад ва ин рӯзи хуҷастаро ба кулли модарони тоҷик низ таҳният мегӯем. бисёрам як байти хубе аст. дар доми фиреби ишқ мурдан ҳайф аст, ҷоне ки азиз нест дар тан ҳайф аст, бар марди зи ишқу меҳрубонӣ ғофил, биллаҳ ба худо ки нохуни зан ҳайф аст. ва пеш аз оне ки барномаро ба анҷом бирасонем, ба шумо бинандаҳои азиз як суол пешниҳод мекунем. танба чӯбе ки барои маҳкам кардани дар ба пушти он такя кунонида мешавад, ғалақа лукидан, ҳудуд, сарҳади табиӣ мобайни ду вилоят ё мамлакат, қалъа, ҳисор, номи шаҳрест дар соҳили баҳри Хазар. мо албатта ҷавобҳои шуморо хаттӣ интизор ҳастем. нафароне ки аввалин шуда ҷавобҳоро пешниҳод мекунанд бо тӯҳфаҳои ифтихорӣ қадр мешаванд. инҷо бинандаҳои азиз, шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ба анҷом мерасад. ба ҳамаи шумо пирӯзӣ, сарбаландӣ ва дониши фаровонро таманно дорем. хайр, то дидори баъдӣ.